Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Аллакай имрӯз, яъне рӯзи 9 март дар Москва, дар майдони баскетбол турнири ACA 153 баргузор мегардад, ки дар он 4 варзигари тоҷик Фаридун Одилов, Давлатманд Чӯпонов, Абдулҳамид Давлатов ва Анис Ёқубов баромад мекунанд. Ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки дар куҷо ва соати чанд шумо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метонед. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московски област хоҳиши гузаштани граница дорем ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунем, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. И бародаро шуморо аз Москва ва Московски област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои и бародаро мошинҳои замонавӣ буда, ҳамаи шароитҳоро доранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда ё ин ки ба WhatsApp ин номерҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. Инак дӯстон, ин шом, яъне шоми 9 март турнири ACA 153 баргузор мегардад, ки дар он 4 варзигари тоҷик баромад мекунанд. Ду тоаш дар карди аввал ва ду тои дигараш бошад дар карди асосии турнир. Шаби гузашта ҳар 4 варзигарони тоҷик вазни даркориро карда бо рақибони худ муҳорибаи рӯбарӯ гузаронданд. Аввалин муҳорибаи турнири ACA 153 муҳориба дар вазни 57 кг байни варзигари тоҷик Анис Ёқубов бо рекорди 5-1 ва варзигари қирғиз Асан Сапарбай Улу бо рекорди 3-0 хоҳад шуд. Баъд муҳориба дар вазни ним вазнин байни варзигари тоҷик Абдулҳамид Давлатов бо рекорди 7-3 ва варзигар аз Русия Элхан Мусаев бо рекорди 9-1 хоҳад шуд. Ин ду муҳорибаи варзигарони тоҷик дар карди аввали турнир баргузор мегарданд. Ана карди асосии турнирро боша муҳориба дар вазни ним вазнин байни варзигари тоҷик Фаридун Одилов бо рекорди 15-2 ва варзигари бразилӣ Наталсио Фило бо рекорди 19-7 мекушояд. Баъдан муҳориба дар вазни ним сабук байни варзигари тоҷик Давлатманд Чӯпонов бо рекорди 11-3 ва варзигари бразилӣ Карлос Аугусто бо рекорди 21-5 хоҳад шуд. Ва чӣ гуна ки фаҳмидем, ин ду муҳорибаи варзигари тоҷик дар карди асосии турнир баргузор мегардад. Турнир ин шом, яъне шоми 9 март аз соати 17:00 ба вақти Москва ва 19:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Ана муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 20:00 ба вақти Москва ва 22:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Акнун мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда мешавад. Варианти якум ин сайфаи расмии ACA, аммо он ҷо тамошои муҳорибаҳо бепул нест. Тамошои як турнир 199 рубле, як моҳа тамошо кардани муҳорибаҳо 249 рубле, ана яксолааш бошад 2199 рубле. Аммо дӯстон, бояд қайд кард ки баъзе вақтҳо онҳо пахши мустақими худро бепул нишон медиҳанд ва умедвор мешавем ки ин дафъа низ онҳо турнири худро бепул нишон медиҳанд. Ана варианти дуюм боша ин телеканали Матч Боец, аммо ногуфта намонад ки Матч Боец танҳо муҳорибаҳои асосии турнирро нишон медиҳанд ва онҳо пахши мустақими худро аз соати 19:55 ба вақти Москва сар медиҳанд. Варианти охирон ва аз ҳама осон ин телеграм канали мо Паҳлавон теҷа. Мо кӯшиш мекунем ки ссилкаи бепули ин турнирро пайдо карда дар телеграм канали худ пешкаши шумо кунем. Ваъда намедиҳем дӯстон, аммо кӯшиш мекунем. Ҳамчунин ссилкаи сайфаи расмии ACA ва Матч Боецро низ мо дар телеграм канали худ барои шумо мегузорем, то ин ки шумо онҳоро накобед. Ана ссилкаи телеграм канали мо бошад дар описани ҳамин навор. Ҳамчунин дарҳол баъди турнир абзори тоҷикии ин муҳорибаҳо дар YouTube канали мо мебарояд. Барои ҳамин дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед, то ин ки аз наворҳои навбатӣ мо бохабар бошед. Ана ба варзигарони тоҷик боша ғалабаҳои дурахшони беосеб орзу мандем. То боздид хонободу сарбаланд бошед.